ассалому алайкум бародарои ҷон, созаи хубен? Саломатиятатон созаи хубай? Бародарои ҷон, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълумай, имрӯз 27 июн соат 5:53 саҳар ба вақти Москва ва 7:53 саҳар ба вақти Тоҷикистон. Бародарои ҷон, курси имрӯзаи мо 1000 рубл дар программаи Convert Plus. Чӣ хеле ки ман ҳар видео кадагӣ мегӯм, як программаи и дахилтон баҳо метаҳем ки курс чанда. 1000 рубл 204 сомон, 1000 рубл доллар қати 18.73, евро бошад 17.73. ва бародарои ҷони ман, курс яъне ки дар банкҳои Тоҷикистони Хадмон. Чӣ хеле ки дар ҳамаи шумо маълум буд, ина видео када партофтем. Курс 1000 рубл 177 сомон. Бонки Миллии Тоҷикистон, Бонки Эсхата, Алиф Бонк, Спитамин Бонк, Казкомерцбонк, Ҳумо, Коммерсбонки Тоҷикистон, Орион Бонк, Душанбе Сити ва ғайраҳо. Бародарои ҷон, курс 1000 рубл 177 сомон. ай ҳаматон хоҳиш илтимос мекунем, подписатсияро фаромӯш намекунем. Видеоро дар историяи имо ва дигар сайтотон паҳн кунед, дар группаҳотон парт кунед. Бародарои ҷон, як дастгирӣ аз шумо мешавад. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.